хайруллохони ҳабибулло. Одами калон одами добрӣ мешад мегӯян ку одами қӯпал Калон шуда рафтааст гу намедонем ҳозир чӣ кор кунем рости гап. чӣ вале худатонро доред? Ман фикри халқикатӣ кор намекунам. Бисёр ман шуморо бо чала дӯст медоред чаларо? Чунки ман характери ман ҳамихе. дар бораи падаратон чизе намегӯед? Ман леки дигарои намедонам. қимматтаринаш аз $700 рӯзанаш то $2500. $2500 рости гап. соататон тилло? ин عقلت بتون باشد بخیز از غفلت به التماس هرگز روزت نماند. кайҳо боз ҳамин чеҳраро мехостем дар барномаамон дида бошем, аммо гоҳо нақшаҳо дигаргун мешуданд, сабабҳо баҳонаҳо пайдо мегарданд, вале шукр ки имрӯз баҳонаҳо сабабҳо куллан поён ёфт. ҳамоно қарор дорем дар толори махсуси маркази стоматологии Садаф ва он чеҳрае ки ман мехостам ба шумо нишон диҳам суҳбате ороем бо ин нафар. хайруллохони ҳабибулло, ассалому алайкум. алайкум ассалом. саломат бошед. хуш омадед. раҳмат, саломат бошед. як саломи шумо, як дуруди шумо ба бинандаои азизи мо. ассалому алайкум халқи азизам. ман имрӯз бениҳоят хурсанд ки моя таклиф кардан студия ба маҳмудхон аҳрорӣ суҳбат кунем гуфта. шод ҳастам. саломат бошед. саломат бошед хайруллохон. агар рости кайҳо мехостем ки шуморо дар паҳлӯямон дида бошем, вале шукр ки вақт фурсат фаро расид. раҳмат, шакр. аз омадани шумо хурсанд ҳастем. фикр мекунам таъбатон болида. раҳмат, бениҳоят хурсанд ҳастам. бизор ҳамеша таъбатон болида бошад. илоҳим ҳама камон бошем. хайруллохон, имрӯзҳо кадом корҳо шуморо банд кардааст? албатта ман бо кори худ, бо касби худ, ман касби худамро дӯст медорам. дар ҳамин санъат, дар ҳамин мусиқӣ кор мекунам. оҳангам эҷод мекунед? бале, албатта оҳанг эҷод мекунам. аз шеърҳои устодон хона мешинам, шеърҳои устодонро мегирам, китобу варақ мезанам, мехонам, мебинам кадом шеъре ки барои ман дар оҳанг мешинад, ҳамн оҳанг тайёр карда мемонам. албатта бисёр оҳангҳои тайёр карда мондагӣ, ҳамун оҳангҳои студия ба рӯзҳои наздик студия ба ман фиристондам, ҳамун оҳангҳое мебарорем, насиб бошад. он оҳангҳое ки масалан шумо эҷод мекунед, фақат худатон месароед ё ин ки бо ягон санъаткорон ҳам ҳамкорӣ дореду? агар мо содатар карда гӯем, шояд мефурӯшед оҳангҳоятонро? не, ман албатта оҳангҳое ки худам сохтагӣ, худам эҷод кардаги оҳангҳоямро, худам эҷод кардагаамро худам месароям. вале албатта кадом сарояндаҳое ки агар ҳамун оҳанга бо ҳамун мисли худи ҳамун оҳангу худи ҳамин хониш хонда тавонанд, марҳамат, ман хурсанд мешавам. пешниҳод шудааст ба шумо ки масалан фалон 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 оҳангатонро ё барои ман ягон оҳанги дилчасп эҷод кунед? бале, албатта барои ман бисёр гуфта истодаанд ки ман ба ҳамин оҳанг сохта диҳед. ман охирин рӯзҳо як дусе оҳанг ба як бародари санъаткоромо оҳангашона сохта тайёр карда додам ва сурудам буромад. даромади оҳангсозӣ гӯем хуб аст? масалан аз ҷиҳати молиявӣ ман дар назар дорам. ман ҳоле оҳангӣ сохта додагим ба аз ягон кас ҳоле пул нагирифтиам, рости гап. албатта пул намегирам. агар ки ҳамун оҳанге ки ман сохтам, агар ҳамун хонандаш хонда тавонаду ҳамуна диланги ман ангибон хонда тавонад, ман дастро мебардорам. ман мегӯям беҳтарин шуд, ман ҳамин оҳангам ба розӣ шудам. барои ман устозам як рӯз Авраам Толмас як гап зӯр гуфтагӣ буданд ки як рӯз як одам назди Авраам Толмас омадану гуфтанд ки Авромака ҳамин сурудҳотона ман ба минусовкаҳо шатед, ман ҳамин сурудатона хонам.
устоз самҷанда гуфтанд ки майлаш ман ба ҷону дил минусовкоӣ метиҳам, лекин ҳамина ҳамихикада хонед, ба дараҷааш хонда тонад ки ман ҳамин минусовкоӣ метиҳам. Ҳама манам агар ягон кас аман ягон чи илтимос кунад, хай мо як санъаткор, як оҳангсоз агар ягон чи илтимос кунад, албатта ман адастам чи ки биёд ёрдам мекунам. хуб, аз нуқтаи назари худатон мана ҳамаи овозхонҳои шаҳрамонро мешиносед, киҳо бештар масалан таъби дили шумо мехонанд? барои ман рости гапа мегӯям, аввал одам барои ман аввал одам пеш аз ҳофизи нақш шудан ё пеш аз музиканти нақш шудан, аввал одам шунаванди нақш шуда гештар кор. Ман албатта рости гапа мегӯям, ман ягон гапи рустим нест, пинҳоним нест. Ба ман ҳама маъқул аст. ҳар як инсона тарзи хониши худаш, ҳар як инсона мактаби худаш. лекин ман албатта школаро нигоҳ мекунам, мактабро нигоҳ мекунам. Албатта ҳастанд ҳунармандоне ки масалан агар суруд сароян шумо гӯш карда наметавонед? Не, албатта ягон ҳунарманде ки суруд месарояд, албатта ман вай сурудаш албатта то охир гӯш мекунам. барои чи вай дар суруду дар коре ки вай дар меҳнате ки вай кард ва ин суруда кард, ман албатта гӯш мекунам ва барои худам, лекин барои худам медонам ки вай чӣ дараҷа вай сурудро ба чӣ қадар дараҷа туғри хондагӣ ё кам хондагӣ, инаша ман барои худам медонам. Агар ки ҳамун сароянда барои ман наздик бошад, агар мана нақс фаҳмида тавонад, ман вай одамро гуфта метавонам ки ҳамин сурудатонро ман инҷаша манахе хонед нағз мешуд, манахе хонед нағз мешуд. Не, агар ман барои худам донам ки вай одам мисол ҳамин қадр меҳнат карда, ҳамин қадр сурудҳои эҷод мекунанд, бо ҳамин дараҷа хонда натавонанд, агар ман вай одамро намегӯям, чунки вай одам ҳамин чиз аз дасташон мисол намебиёд. хайруллохон, уман даромади молияви шумо танҳо аз санъат аст ё ки дигар корҳо ҳам доред? албатта аз санъат аст. танҳо бо санъат? бо санъат. ман медонам ки шумо аз хурдиятон дар ҳамин ҷода ҳастед. бале. бо шумо чанд маротиба суҳбатҳои телевизионӣ доштем, агар ёд дошта бошед? албатта. дар он суҳбатҳо ҳаракат мекардем ки фақат доираи ҳунари шумо, доираи санъат, эҷодиёт, ҳунар ҳарф зада бошем. аммо агар имрӯз иҷозат бошад, агар камтар аз ҳаёти шахсии шумо ҳам пурсон шавем, яъне суҳбате ороем, зеро баъзан нафарон донистан мехоҳанд ки масалан хайруллохон дар оила як писар ҳастанд ё ин ки боз додар дора, ака доранд? Не, як писар ман. танҳо як писар ҳастед? писар аст. оиладор не? Не. хуб, нақшо чӣ гуна аст? худо хоҳад хай насиб бошад, ин ҳамаш аввал аз худо мо ҳаракат мекунем, баракат аз даргоҳи поки худаш. албатта ҳаракат мекунам. ҳоли рости гап фикр накардиам, рости гап ҳоли оиладор шудана, лекин албатта оиладор шудан дар кор, лекин ҳоли фиҳоло фикр накардиам. хонавода, волидайн, кофтуков, хонангиҳо, аҳли оиламо ҳар рӯз гап ҳамин оиладор мешид. Ман мегӯям малаш ман оиладор мешам, ман ҳамаш ба тайёр. лекин ман хости ман, хиёли ман якбор камтар худам ба кор кунам, ба санъат, ба халқам камтар хизмат кунам, оиладор мешам. дер намешавад, чун урфу одатҳои мо, анъанаҳои моро худатон медонед ки масалан пурсанд ки домод чанд солага 28 ё наздики 30 буда, калон шуда рафтааст гӯ, ҳамин гуна мо одату анъанаҳо дорем. хайруллохон, ҳамин фикрҳо масалан гоҳ-гоҳ шуморо нороҳат намекунад? Не, албатта ин фикрҳо маро нороҳат намекунад. ман худамро чӣ хел медонам, ба он хостгор мешавам, ба он духтаре ки вай духтарам мана ҳамин хел донад. ман медонам ки як рӯз насиб бошад ба дари ки рафта истодам, дари ки тақ мегӯям ки чӣ забони худамро тақ карда истодам. ман медонам ки албатта ки вай хостгор шуда, ки албатта ман фикри халқикатӣ кор намекунам дар ваи ҳамин оила. чевари худатонро доред?
чевари амҷо медохтагӣ? бале. Бале, албатта дорам. Бале, албатта дорам. уман барои дарёфти сару либос гоҳ мешавад ки танқисӣ мекашед? Не, албатта ман барои кофтукови либос худам ба ягон хе танқисӣ намекашам. Албатта барои мо, барои аҳли оилаи мо ва барои бисёр нафарон ин беҳтарин магазини чӣ мегӯям, манозе дар кӯча мирам магазинашон ҳаст. Албатта беҳтарин магазин. Дар онҷо ҳамаи либосҳо барои мо ҳаст, омода ҳаст. Баъд дар Ӯзбекистон магазини Калон аст, амҷо мо мегирем. Албатта не инҷо ягон хе азоб намекашам ман. барои анҷом, барои вай азоб нест. Танқисӣ нест, рости гап. дар суҳбатҳои қаблӣ ман дида будам ки дар дасти худ чаллаҳо доштед. имрӯз нест чаллаҳо. сабаб дар чӣ? фурӯхтед ё ин ки раҳмат шумо. Рости гап ман аз хотирам баромадааст кардаомдан. дилам ба буд ки ҳамона кардаомдан рости гап камтар фаромӯш кардам. Саросима шудам. Барои ҳамин саросима шудам, камтар фаромӯш кардам. бисёр ман шуморо бо чалла дӯст медоред чалларо? Албатта дӯст медорам акаҷон. Вай чаллаҳое ки ман мекардагӣ, ино ҳамаш барои ба ягон нафар нишон додан, барои ягон чӣ мегӯям забони худомо ки барои хе намоиш додан нест. Албатта ман дӯст медорам. Рости гап ман аз хурдим дасти манбаъ ҳамихе чаллаҳо буд, чунки ман аз хурдим дӯст медорам. зиёди зиёд то чанд чалла масалан дар дастатон мегардад? 5 дорам. 5 чалла? 5 чалла дорам албатта. Оке ҳамаш тилло аст. Тиллою аз куҷо харидорӣ кардаед? Маҳмудхон, ман вай чаллаҳоя ҳамаша аз ҳар куҷо гирифтагӣ, албатта аз Изроил гирифтагӣ, аз Москва гирифтагӣ, аз Ӯзбекистон, Тошкент гирифтагӣ, аз ҳамин худомо гирифтагӣ. қимматтаринаш чанд пул? ман медидам ки дар дасти шумо чаллаҳое буд ки чандон ғайриоддӣ. Масалан он чаллаҳоро дар ҳама дидан ғайриимкон буд. Ман чанд маротиба дидам, аҳамият додам. ҳамин чалла арздонаш ҳамин $700 сар мешавад. аз $700 ознаш то $2,500. аз хонавода фақат худатон дӯстдори чаллаҳо ҳастед? рости гапа гӯям, ман дӯст медорам. модарҷони ман айҷонам хел будаги даври ёшишонанда хел дӯст медоштаги. албатта ҳозирам дӯст медорану. ман мегӯям ой бошаҷон, чӯ шумо ҳамин хел дастатон ба намекунед ҳозир? чунки мо ёдам монда буд шумо ҳамин 4 сол 5 сол пеш дастатон ҳамин хел тиллоҳои мекард, вай мекард, назм медид барои худатон. ҳоҷа мегӯям ки ҳозир вақташ нест, вақти шумо кунедон. соататон тилло? ин соат тилло не албатта. ин соат манбаъ аз Амрико омад, тӯҳфа шуд. Тӯҳфа шуд, бале. бизор сафи чунин тӯҳфаҳо зиёд гардад? ман биям тӯҳфа кунам, лекин манам бетараф негӯед. саломат бошед. ман будам қайд кунам ки хайруллохони азизи мо воқеан як ҳунару истеъдоди хоса доранд. овози фораму дилкашу дилчасп доранд. дар суҳбати имрӯзаи мо, дар барномаи имрӯзаи мо на танҳо масалан гуфтушунид, на танҳо саволу посух, боядам қайд кунем ки албатта овозхонии хайруллохона манзури ҳаводорон мегардад. ҳамин не? бале акаҷон. бинандагони азизу арҷуманд, аз мо дур наравед. мо тарафдор ҷонибдори бо шумо будан ҳастем. ҳоло бошад рӯй меорем ба таронаҳои дилангези хайруллохони ҳабибулло. balki batu ayon, balki na ayon, falsafai hayat میکند بیان. بلکی به تو ایام، بلکی نه ایام،
فلسفه حیات میکند بیان میلش عذاب کشو میلش بین زیاد به التماس هرگز روزت نماند به التماس هرگز روزت نماند به التماس هرگز روزت نماند سرگردان شوی هم بحری بردنان صبر و قناعت کن غم مخور از آن و خانه نامرد اصلا پا نمان به التماس هرگز روزت نماند به التماس هرگز روزت نماند به التماس هرگز روزت نماند از آدمی نامرد قرض مگیر زینهار قرضم گیری اصلا خرج مکن بکار از آدمی نامرد قرض مگیر زینهار قرض هم گلی اصلا خرج مکن بکار پولم را ده گفته میکند بیزار به التماس هرگز روزت نماند به التماس هرگز روزت نماند به التماس هرگز روزت نماند عقلت بتون باشد بخیز از غفلت به التماس هرگز روزت نماند به التماس هرگز روزت نماند سخاوت پیشگان دیدم در جهان گاه مردان بدتر بودند از زنان بی پول باشی هم که از خودت نمان به التماس هرگز روزت نماند به التماس هرگز روزت نماند جانت امان باشد یافت می شود نام در روز نیک خیر و دایم سرود خوان بخاطر دار دایم این پندی پیران به التماس هرگز روزت نماند به التماس هرگز روزت نماند به التماس هرگز روزت نماند همین از نقطه نظر خودتون خاراکتر شما چگونه است؟ وزنین است یا اینکه نه؟ من همیشه میفهمم که من خودم
تعریف نمیکنم خب. خودش همین آدمی کلان آدمی добрый میشد میگن که آدمی قپل آدمی ساده میشد من آدمی خودم من نقض نمیکنم خیلی من آدمی یک کس به محمود خانکه زیانم نمیرسد خب یک کس به بخیلی نمیکنم یک کس به اگون کوری چشمی بد نمیکنم راستی گپ من لیکی دیگرای نمیدونم ولی میگن که خودت نقض باشی عالم نقض همین خیلی گپ اگر من خودم نقض باشم همه برای من نقض اگر من به دیگر نفران به بندگان اگر بد باشم واهایم من بد خب عموما با بیگانگان در حال اونس میگیرید یعنی عادت میکنید زبان پیدا میکنید البته من همین خاراکترم هست من خاراکترم خودم میدونم من آدمی که آدمی خاکسار پرستای هستم چی میگم گفتی رسو پرستای هستم من همه کتی گپ زده میبروم همه کتی صحبت کده همه کتی خنده کده بازی کده میبروم چون که من خاراکتری من همه خیلی راستی گپ سری دل رو اول شده با کی میگوید سری دل من اول شده از خانواده البته من سری دل من اول شده ای جانم بمیگم سری دل من البته غیر از مادرم یگان نفر نمیدونه در یگان مصاحبه هایتون در یگان برنامه های تلویزیونی در یگان برآمد هایتون درباره پدرتون چیزی نمیگوید درباره داده جانم الهی صحت سلامت باشن ای جانم الهی صحت سلامت باشن البته دعاگوی ما باشن چی گم درباره داده جانم چقدر سخنا گم همینقدر کم از راستی گپ خب مثلا در کدام جاده فعالیت میبرند پدری من البته محمود خانکه پدری من پنسیونر هستن پدری من به کارهای داخلی کار کردگی نفقه خور هستن البته پدری من به بسیار ناحیه های و به همین شهرها نچندگی بودن راستی گپ نگاهشون با هنر و استعداد شما چگونه باشد مثلا میشود حالتایی که در خانه پسرم یک تا برای من هم خوان یک من هم راحت کنم لیکن راستی گپ بگم اویلی ما مادری من پدری من سخت شنوندی سخت راستی گپ من به همینا گذشتگی چون که من از خوردیم همین من میدونم که همین اوجه من همین 5 ساله بودم 5 ساله 6 ساله البته یادم به هست قدو بستکام کلام بود چه مثل حضور باید خانه بسیار صنعتکارو می اومدن استاد جوربک نبیف می اومدن استاد تلقین تاجبایف می اومدن اینو دادم که به نهایت اکاوکای جانی سخت هستن اینها برای ما برای اهل عائله ما خیشو تبار بوینم شدم موندگی چون اعصابی کی مهر و محبت و اعصابی رفت و بیاید راستی گپ پدر و مادر من به نهایت صنعت زور میفهمند من یک چیشون به قول که صنعتی نه تنها صنعتی ملی شش مقام خودمو صنعتی دیگر دولت های هم میفهمند گوش میکنن با چیش من به از همه بهترین شوق و هم که شوقم لم میبردارد که با نه تنها مقام خودمو مقام دیگر جاهای گوش میکنم مقامی آذربایجان گوش میکنم مقامی ایران گوش میکنم یک حافظای گوش میکنم که همین مادر جانم یک میشنن مونده من میگم این همینو گذشتگی ده من به محمود خانکه جان سلامت باشید در همین جاده ما البته که با شما پروازهای بلند ایجادی رو خوانستیم سلامت باشید که جان تشکر که با دعوت و تکلیفی ما نگفتید رد نکردید آمدید و ما که الان در تالاری مخصوصی مرکزی استоматологی با صدف آشنایی دارید البته دوستی عزیزی من برادر گرامی امید جان توراєв امید جان اکا و برادر عزیزی من هستن البته پدری بزرگشون نعیم جان اکا توراєв امک جانی مویلم سلامت باشن من به نهایت خرسند شدم که من امروز همین قدر تالاری زیبا کردیم همین قدر ما راستی گپ خودی امک جان کتی نعیم جان توراєв که ما نیت کردگی بودیم که 1 سال 1.5 سال پیش که ما استودیا میکنیم خیلی میکنیم نیت کرده مصلحت میکردیم البته اینو ببینید که امروز من اومدم همینجا من دیدم همین نیت هایی که ما با هم کردگی بودیم که همون نیت ها من امروز جامعه عمل پوشید من امروز من اینقدر در اینجا هم استоматологی
ҳам инҷа консертни зал ин бениҳоя як ҷои бар ҳавои инам худованди меҳрубон ҳар кас ба насиб намегардонад. Илоҳи насиб кунад, муборак гардонаду ҳаминҷа ва ҳама санъаткорон омада сурудхонии хурсандӣ карда дида дидори ҳамдигара бинем. аз он ҷумла шумо ҳам омада истед. Саломат бошед. бинандагони азизу арҷманд, бо чунин таманниётҳои неки Хайруллохони Ҳабибуллоҳ ба барномаи имрӯза, ба нашри имрӯза ҳусни анҷом мебахшем ва ваъда медиҳем ки ҳафтаи оянда боз ҳам рӯи экрани шумо бо нашри дигари ҳамин барнома, бо нашри дигари барномаи Чароғи тобон рӯи экрани шумо пайдо хоҳем гардид. Тансиҳат бошед, хонобод бошед. барои муолиҷаи ҳама намуди дандонҳоятон мо шуморо дар маркази стоматологии Садаф интизор. маркази стоматологии Садаф давоми 15 сол аст ки барои солимиву зебогии дандонҳои шумо кор мекунад ва талаботи ҳамаи муроҷиаткунандагонро қонеъ менамояд. беҳтарин мутахассисони касбӣ дар маркази мо фаъолият бурда табобаташон ба тамоми стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошад. марказ дорои техника ва воситаҳои инноватсионӣ буда муолиҷаи бемориҳои карис, пулпит, периодонтит, кандани дандонҳо ва гузоштани дандонҳои сунъӣ, имплантология, сафед кардани дандонҳо, винирмонӣ ва дигар навъи табобатҳоро бар дӯш мегирад. маркази стоматологии Садаф созандаи табассуми зебои шумо. телефон 92 777 47 47